112 микрорайон сехонаи гаи мо дар райони 16 Шиёнақ ва 16 Шиёнақ қарор дорад. мости 82 91 микрорайон дар райони доми замонавӣ қарор дорад. 16 метр ҷаста 27 квадрата. дута лифт, ҳар дуяшон кор мекунанд. мардум ҳама ҷиттило зиндагӣ дорад. даруни подъезд хонаи мо качествои дом беҳтарин. сехонагаи фурӯшии мо 127 квадрата, 91 микрорайон бо ремонтҳои замонавӣ фурӯхта мешавад. спални, ҳаммом, ташнобхона, кухни, зал бо зал бо ҳаммом, туалет отдельный, 3 комнатага. шурӯъ мекунем ай ҳаммом бо ремонтҳои замонавӣ. спальнимон гардероб, дуюм туалету ҳаммомон, кухни, хонаи зал, стеклянӣ можно маҳкам кардан отдельный, кадом яке мехоҳад. сеюм хонамон ҳама бо ремонтҳои замонавӣ. отдельный гардероб, 91 микрорайон, 127 квадрата бо ремонтҳои замонавӣ.